салом дӯстон, Месси дар дастаи ПСЖ боқӣ мемонад. Ин хабаре аст ки вақтҳои охир сарчашмаҳои соҳиб эҳтиром ба он бовар доранд. Гапу чап ҳамин ки дастаи шаҳри Париж тавонист Мессиро бовар бар он кунад ки ӯ дар проекти дастаи ПСЖ мавқеи хоса дорад ва ояндаи дастаи шаҳри Парижро роҳбарон маҳз бо ӯ мебинанд. Аслан чунин гапҳо дар бораи футболбозони ҷавон гуфта мешаванд, аммо Месси ҷавонии дууми худро аз сар гузаронида истодааст дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Аз эҳтимол дур нест ки сатҳи болоии ПСЖ чунин суҳбат бо Мбаппе доштанд ва ба ӯ ҳам гапҳои самимӣ гуфтанду ваъдаҳои осмонӣ карданд. Ин ду нафар Месси ва Мбаппе дар лоиҳаҳои нави дастаи шаҳри Париж асосӣ дониста мешаванд. Барои ҳаминам агар тобистони соли ҷорӣ Неймар аз ПСЖ равад, ҳайрон нашавед. Имрӯз мо дар бораи ҳамин ва охирин хабарҳои трансферӣ гап мезанем. Ба ин видео лайк монда то охир моро тамошо кунед агар хоҳед ки аз навигариҳои футбол бехабар набошед. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро бозиҳои топ чемпионатҳо интизор мебошад. Бетис қувваи худро бо Барселона месанҷад, Челси бошад кӯшиш мекунад Фулхемро мағлуб созад. Оё Жоао Феликс метавонад дар бозии дебютии худ гол занад? Тамошои ҳамаи бозиҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонусу ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Абамеянг дар дастаи Челси мисли қурбоққае аст ки ба об ғарқ шуда дигар баромада наметавонад, чунки дар ҷои бисёр мушкил ғарқ шудааст. Имконияти баромадан аз ин вартаи нокумӣ барои ҳамлагари габонӣ танҳо тарки макон аст. Чанд дастаи кишвари Испания ба футболбози африқоӣ таваҷҷӯҳ доранд. Ӯ метавонад ба Испания баргардад ва карьераи худро дар Ла Лига идома диҳад. Арендаи Жоао Феликс аз Атлетико ба Челси маънои онро дорад ки дар ҳайати лондониҳо акнун мавқеъ барои Абамеянг қариб нест. Ӯ аз дилу дидаҳо дур мемонад ва ба гӯшаи фаромӯшӣ меравад. Барои ба пуррагӣ аз футбол дур нашудан ҳамлагари габонӣ вариантҳои дигари идомаи корномаи худро ҷустуҷӯ дорад. Яке аз дастаҳое ки ҳамлагари Челси метавонад ба он ҷо равад Атлетико Мадрид мебошад. Дар ҳайати мадридиёам то ҳолу ҷонкунандаи хуби марказӣ вуҷуд надорад, аммо ин ҷо мушкилӣ дар қоидаҳои FIFA аст. Тибқи шартнома байни Челси ва Барселона ва вобаста ба қонунҳои FIFA, ҳамлагари габонӣ дар Испания танҳо дар ҳайати дастаи Барселона бозӣ карда метавонаду халос. Ба каталониё идеяи баргаштани ҳамлагари габонӣ писанд аст, вале ҷайби онҳо аз омадани ӯ бояд зарар набинад. Дар баробари хоҳиши бепул баргардонидани Абамеянг, Барса як шарти дигар ҳам дорад. Депай то он вақт бояд аз сафи Каталониё равад. Алекс Марино дастаи нав дорад. Дар ҳамин равзанаи хариду фурӯши бозингарон ин футболбози испанӣ ба Премер-лигаи Англия омад. То ҳамин дам Марино дар дастаи Бетис бозӣ мекард. ӯ барои иштирок дар бозиҳои суперҷоми Испания ҳамроҳ бо Бетис ба Арабистон нарафт, чун медонист ки ба Астон Вилла меравад. Алекс Марино дифоъгар буда мавсими охир дар сафи Бетис буд. Астон Вилла ҳанӯз тобистони соли гузашта мехост ин ҳимоятгарро ба сафи худ ҷалб намояд, вале он замон тарафҳо атрофи нархи бозингари испанӣ ба мувофиқа наомаданд. Ин навбат дастаи Англия барои даъвати Алекс Марино 12.5 миллион фунт стерлингро сарф кард. Ин баробар ба 14.1 миллион евро мебошад. Дар мавсими ҷории Ла Лига Алекс Марино дар 15 бозии Ла Лига иштирок карда тавонист 3 партофти головар ба номи худ сабт кунад. Дар мавсими гузашта бошад ин футболбоз дар Ла Лига 30 бозӣ гузаронда ва тавонист 5 гол зада 3 ассист кунад. Ҳиматгари номбурда 29 сол дорад ва чанд соли дигар метавонад ба Астон Вилла дар хатти дифоъ кӯмак расонад. Шумо аллакай медонед ки сармураббии нави мунтахаби Португалия Роберто Мартинес мутахассиси испанӣ интихоб шуд. Шарти ягона бо ӯ чунин гузошта шудааст: Роналдо бояд ҳамеша дар ҳайати асосӣ бозӣ кунад. Ҳатто агар мунтахаби Португалия бо дастаи бозори корвон бозӣ дошта бошад, Роналдо бояд дар ҳайати аввалия бошад. Ин албатта ҳазл аст, вале дар ҳар шӯхӣ ҳақиқат вуҷуд дорад. Тибқи хабарҳо яке аз шартҳои муҳим ҳамин будааст, вале то кадом андоза ин хабар дуруст аст, гуфтан хеле душвор. Дар он тарафҳо сармураббӣ худаш ҳайатро интихоб мекунад. Баъд аз Тенхаг ва Сантуш, ки Роналдоро ба курсиҳои эҳтиётӣ бетарс шиноданд, Мартинес ҳам аз шпаргалкаҳои онҳо истифода хоҳад кард. ӯ пеш аз ҳама сармураббӣ як мунтахаби калон аст ва барои ӯ натиҷа муҳим мебошад, на эҳсосоти Роналдо. Ҳама аз худи Криштиану вобастагӣ дорад. Агар формаи варзишиаш ба сатҳи бозиҳои мунтахаб ва мусобиқаҳои бузург мутобиқат кунад, ӯ мавқеи худро ҳатман пайдо мекунад. Айни замон Роберто Мартинес дар кишвари Арабистони Саудӣ қарор дорад. Дар он ҷо мусобиқаи суперҷоми Испания гузашта истодааст. Мутахассиси испанӣ аллакай ба кори худ оғоз кардааст ва дар ин кишвар бо бархе аз бозингарон вохӯриҳо анҷом медиҳад.
мекунад. дирӯз дастаи валенсия лаҳзаи вохӯрии мартинесро бо Терри Корея ва Андре Алмейда аксбардорӣ карда дар саҳифаҳои худ мондааст. ҳамчунин хабар дода мешавад ки сармураббии нави Португалия бо Реон Тиаго ва Вилиам Карвалью ки шарафи дастаи Бетисро ҳимоя мекунанд вохӯрӣ ва суҳбат анҷом додааст. мақсад аз ин вохӯриҳо хӯрдани чойи кабуд нест, балки суҳбат дар бораи даъват ба сафи тими миллӣ мебошад. Мартинес танҳо бо бозингарони португалӣ ин дастаҳо вохӯрӣ кардааст, вагарна Кавани ҳам дар он ҷост. акнун Мартинесро лозим аст то бо нафари асосӣ вохӯрад. дар аввали нишасти матбуотии худ Роберто ишора кард ки ӯ ба Роналдо умед дорад. Тенхаг ҳам ҳамин гапҳоро мегуфт. акнун дар мамлакати араб сармураббии нави Португалия бо ситораи асосии ин миллат вомехӯрад то нақшаҳои худро ба ӯ пешниҳод кунад. зери роҳбарии Роберто Мартинес мунтахаби Белгия медалҳои биринҷии ҷоми ҷаҳони соли 2018-ро гирифт ва ҳамчунин чанд сол дастаи ӯ дар рейтинги FIFA зинаи якумро ба ҳеҷ кас намедод. Португалияи ӯ бо Роналдо хоҳад буд ё бе Роналдо вақт нишон медиҳад. пеш аз ҳама Мартинесро лозим аст то муносибати Криштианоро ба мунтахаб ва бозингарони дигар иваз кунад. ин корро бисёриҳо натавонистанд. баъзеҳо сари худро хӯрданд, баъзеи дигар сари Роналдоро. дар Париж умеди худро ба Мбаппе ва Месси мебандад. Лео худро дар дастаи шаҳри Париж хушбахт эҳсос мекунад ва пас аз ҷоми ҷаҳон ин хушбахтӣ боз бештар шуд. роҳбарони дастаи шаҳри Париж ба футболбози аргентинӣ тамоми шароитро барои омодагии хуб ба чемпионати ҷаҳон фароҳам оварданд. Месси баъд аз баргаштанаш дар аввалин бозӣ тавонист гол занад. ПСЖ бо Анже бозӣ дошт ва яке аз голҳоро маҳз Лео Месси ба самар расонд. ӯ аз соли 2005 то ин ҷониб ҳавора дар топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ гол мезанад. чунин оморро ғайр аз Месси танҳо Давид Силва дорад. қарордоди нави Месси бо дастаи пойтахти Фаронса ба муддати 2 сол имзо хоҳад шуд. тибқи шартҳои он футболбози аргентинӣ дар як сол тоза 40 миллион евро кор хоҳад кард. айни замон шартнома имзо нашудааст, вале байни ҷонибҳо аллакай гуфтушунид будааст ва Месси розигии худро барои идомаи карьераи худ дар ПСЖ додааст. ҷонибҳо саросима намешаванд, таваҷҷӯҳ ба майдонҳои футболӣ карда мешавад. оҳиста-оҳиста ҳамаи ҳуҷҷатҳо омода мешаванд ва Месси танҳо имзои монаду халос. қарордоди кунунии ӯ тобистони ҳамин сол тамом мешавад. гуфта мешавад ки ӯ ба назди Роналдо ба Арабистони Саудӣ меравад то дар ҳайати рақиби азалӣ Ал-Наср Ал-Ҳилол бозӣ кунад. баъзеҳо Мессиро ба MLS равон мекарданд. романтикон бошанд мегуфтанд ки Лео Месси ба Барселона баргашта дар Каталония корномаашро ҷамъбаст мекунад. ҳақиқат бошад он аст ки Месси дар пойтахти Фаронса боқӣ мемонад то дастаро ба дастовардҳои нав расонад. аммо ин футбол аст, дар як дам ҳамааш метавонад тағйир ёбад. ба ҳамин тамом бори давам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хайр бардорон дар паноҳи Аллоҳ.